Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худо созем хубем. Имрӯз шанбе, мо мехоҳем имрӯз камтарак бургер тайёр кунем барои кӯдакора. Ина хеле булочка харидем. Ами кӯдако гуфтам бикунед. Ман аллакай инаи фарша барои котлеташ тайёр кардам. Ай гӯшти мурғӣ мекунем, барое ки гӯшти гова кӯдако дӯст намедоранд. Баъдан гирифтем салат, пиёз, бодиринг, помидор, сир, соус барои бургер. Инам хали ҳама чиша гирифтем. Ҳозир як ҷоя бо шумо тайёр мекунем. Инам хел хай сковородкаро мондум. Ҳозир тайёр мекунем, ира мепазум. Бода вақти пухтан нишон метим. Инам хел хай дӯстони азиз, раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. Дар комментария бениҳоят гапҳои хуб менависед. Аз ҳаматон миннат дорам. Инам хали дӯстони азиз, котлеторо пухтестем. Иҷа хай ина хай калон када мондестам, ба пачақ мекунушона пухтестем. Инам хали як ҷоя бо ҳамроҳи аз накун. Шефи Павлов, Юрай Сале. Ҳамин бургер тайёр мекунем барои духтароша. Пирӯз хатноита дига. Имрӯз пага, короче, ай. Пага эфир. Пага эфир. Видеолар мефасӣ? Субҳак шавад. Субҳак. Кадом чуҷа? Чуҷаи сетта доред? Сетта чуҷа дорам. Чуҷаам субҳак. Ина мехел хай хатнои мо гузаштеста остоста. Бегашида кӯдакомон гӯшнамониам хеста овқат мекунам. Чашида накабинед ако. Чашида наки мо. Ина якташа гирифтем, бо чашем муфтем, ина тайёр кардем. Котлетои калон. Деҳқонӣ. Ҳозир насиб боша, давомиша шаварм мекунам. То ба мазае. Будиш? Ягон гап мезанед ё не? Чӣ гап мезанед? Марҳамат дӯстони азиз, компания Фаберлик. Ту ҳамин видеоро фақат барои Фаберлик кунак мекунам. Чуд последнее время на торт тайёр мекунам, ягон чӣ тайёр мекунам, пушти Фаберлик. Кор кардестам дар Фаберлик. Духтаро, дӯстони азиз, марҳамат. Биёед ҳамроҳи ма кор мекунед. Инам хеле якҷоя бо дар пеши аҳли оилатон мешинед, ҳам кори хона мекунед, ҳам кори Фаберлик. Осон, қулай, марҳамат. Ина дӯстони азиз, бургерои мо тайёр шудестай аз шеф Повер. Шеф Повер. Дар куҷо кор касоди? Нагӯ. И кори маро нагӯ дар куҷо кор касам. Дем шеф Повер дар хонаи шахси худаш. Хайнам хали тайёр кардестай мардак остоста. Не котлетомон калон гуфтем ки не чени бургер буде. Нормал набуде. Нам хали хушру монда. Инамҷа ма видео касам тамошо касам, инами ости бад кардестай. Да нашав, куда торопишься? Иҷо кӯдакоам бошанд. Соат чанд шуд гӯшти шиштиён. Михаил хай подписатсия кунед дар канал, лайк монед дар видеомон беҳад просмотр уж мурдай. Подписатсия бугу? Подписатсия кунед. Нет, чи сир кам нест? Хай дутумона. Дутумона, ай булош хопс. Барга мепшони хопс. Кетчупам кадестем неке. Тока соус шне. По-братски бургер. Nav, ja saču da nav sejum števka.
Сеюмш тайёр кадай на чорумшу мекуна. Насибаш. Маҷу ҳадаема. Куда тарох миса. Все равно пага выходной. Пага выходной гуфта остуҷу медестай. Ҳар рӯз иғотии ужи нима тайёр буд гудако хурда сер шудеста гуфта. Ирӯз выходной гуфта ба фирҷа. Гудако гушна монде чуҷо? Во, бу ақлан небугед, ақлан. Дан видео небугед. Ой. Ина чӣ хел хушрӯ метава? Хушрӯ ба мазза бугӯ. Хушрӯ метава ба мазза вкуснатиш метава. Аку мечашем ба мебинем да. Ина дӯстони азиз ҳама монда яктаи бургер зиёдтиша котлета иҷа гирифтем. Ина бо помидор бодиринг ва зиёдтикат пиёз кати иҷа гирифтем. Кадоме ки ба якта сер нашид бо мекна мехара некем иншалло ки сер мешавем. Ина мехале да ҳамиҷа боша видеоро ба поён мерасонем то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Хайр дӯстони азиз. Хайр меги шеф повар? Ҳамада приятного аппетита. Модам приятного аппетита. Биёй дар Файберли кор мекунем по-братски. Хайр бугӯ чӣ? Она может пригодиться.